мо имрӯз дар хонае қарор дорем ки ана ҳамин хона мансубият дорад ба ана ҳамон Муҳаммад Иқбол. ва ман ҳамчун сокини маҳалла гуфта метавонам ки ғайр аз оне ки вай дар ин ҷо хона дорад ки қариб ним гектар масоҳат дорад, вай боз чандин чунин хонаҳо дорад. имрӯз бо вуҷуди оне ки ба Муҳаммад Иқбол, ба падари вай, ба бародарони вай тоҷикистони азизи мо инқадар шароитҳо муҳайё кард, инқадар зиндагии хуб доштанд. бо вуҷуди ин бинед ки имрӯз аз пушти кадом хориҷия истода ба сиёсати давлат санги маломат мезанад. имрӯз ба истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон ки бо азобу шиканҷаҳои зиёд имрӯз насиби мо гардидааст, тоҷикистони мо дар як ҳолати амният қарор дорад, дар як ҳолати қарор дорад ки сулҳу суботи саросарӣ дар тоҷикистони азизи мо аст, санги маломат мезананд.